Range Rover бачо, ана солш 2014. Ҳозир ҳам шабанавор мегирем, бародаро тамошо мекунем. Ана бисёри бачаҳо хоҳиш кардагӣ буданд, мошин як сол ҳуҷҷат тонировка дора. Хоб тавғои хай чиша намедонам. Мотор дизелай, ана агар пеша бинем. Съемка камера бе? Ам пеша ам салом шам гирем. Коробкаш автомат ая? Автомат ая. Ба чанд сум гуфти яка нақша? 220. 220 ам номеро пешамоне мешаванд. Хоб номеро шамемонум бародаро 220 ҳазор сомон, ана 935 29 41 96. Хоб занг мезанем, бо барои шумо пурратар маълумот метавон. Хай бои нақсондем мошинчара, мошинчаи хубай. Хоб ина бачаи Lexus дига RX 350 солш 2010 Америка. Хоб боз ҷамъ айҷо шабанавор мегирем, тамошо мекунем. Объёми моторш 3.5 бензин аст, ҳа? Бензин. Ҳуҷҷат дора ягон қа? Ҳама ҳуҷҷаташ дорам. Хоб баро электро мултиру, хоб коробкаш автомат, кондиционерш қоидави кор мекунад, обогрев сиденья, люкам дора. Хоб ина хайр вақтон тамошо кунем. Салом ша. Боз як тараф мегирем бародарон. Хоб нақша чанд сум гуфти ака? 18 та. Номро телефон тагу монем. 906 80 80 занг мезанед, хай бу барои шумо пурратар маълумот метавад. Мерседес СЧК бачо солш 2000, объёми моторш 2.8 бензини холи, як сол ҳуҷҷат тонировка дора. Номеро транзит, 4 баллонаш нав. Хоб боз як салон шам мегирем, тамошо кунем. Автомат ки механик? Хоб 235 ҳазор пробег, коробка автомат, кондиционер кор мекунад, хан шеф? Боз як қафо мегирем, тамошо кунем. Чанд сум ака нархаш? 80 та. Бо муомила дору, ха? Номеро телефон тагу монем. Номерои телефон 908 хоб 4 45. Хоб бачо ман номерошам мемонам, занг мезанем, бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Хай бои нахтондем ҳолати мошина. Хоб мо ҳам кӯшиш мекунем бародаро ҳар як хоҳиши шуморо иҷро кунем, тамошо кунем, дастгирия фаромӯш намекунем. Хоб ина бачо як 07 дига ёфтем, солш 2013. Хоб бародаро ҷамъ айҷоша ба навор мегирем, тамошо мекунем. Як сол ҳуҷҷат дора мошин. Хоб задни камерашам кор мекунад, 4 баллони нав. Ана объёми моторш 1.7 бензини хол, 1 километр шамнам, лекин мошинча ҳолаташ беҳтарин аст. Хуб салон шаяк мегирам бародаро, салон шаяк тамошо кунем. Не, Хайд Маҳмад, начальник надорам. Не, ма диёр адам ман аввал гуфтай шай барои ма ягонга. Я чӣ боша? Я, бачаи ӯ ҷам поён рафт. Хуб наша. ки? Шеф, ҳам номро телефон табгу биём омоне. 904 22 91 91. Хуб адо наша 37000 мега. Хай бу занг мезанем барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Бародарое ки зефира пурсидагӣ буден, хуб ина якта солош 2006 объёми мотор 2.2 сеп бензина ё? Ҳуҷҷатҳо шафти чанд хака? 6 моҳ ҳуҷҷат дорад. Боз як салон шанд мегирем бародаро, салон шанд як тамошо кунем. Ана 14 электро, мултирул, коробкаш автомат. Хуб 214 000 пробег дорад. Хуб кондиционерш ҳам кор мекунад. Хай бо ина худтон салон шанд бинем, не ки ҳолати хуб ай. Ана ҳафт ҷой нишаст дорад. Хеле ака масъалаи кузовш хеле? Машини вагона. Вагона ё? Ана чанд сум гуфтест ака нақша? 58 та гуфтест. 58 та бо муомила дору. Ҳа, муомила мешавад. Номро телефон табо кунем. 904 904 55 55 50 80 50 80. Ами чанд хар аз худ дора худаш ами? 8 та нефта ҳар хел. 100 та То мегӯяд? дара. Ҳа, то дара. Хуб занг мезанем бародаро, бо яка барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хай бо ин ахтонен ҳолати мошина. 014 бачо солуш 2004. Хуб ҷамъ айҷо шабанавор мегирем бародаро, тамошо мекунем. Ана мошин як сол ҳуҷҷат дора, як сол тонировка, объёми мотор 1.5 ай бензин. Боз як салон шам мегирем, салон шам гирем. Боз як дақиқа бистам шам гирем. Бибина тамом охир. Чанд сум ака нархаш? 26 там номрои телефон табу монем. 908 908 4 4 1 85. Хуб занг мезанем бародаро, бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хуб некси бачо солуш 94 Корея 1.6 мотора, газа бензин. Ана хуб тонировкаш чанд хаяка? Ду тонировка дора, як сол ҳуҷҷат техосмотршай. Хуб боз ҳам айҷо шабанавор мегирем, тамошо мекунем. Хай бо худтон пурратар маълумот мегирем. Чӣ хеле ака масъалаи кузов, чӣ хеле мошина? Задагӣ, пусидагӣ. Хуб дарош электро будай. 267 000 пробег, коробка механик. Хай бо ин автомобили салон ша. Яки ҳолаташ созай мошинчара бад нест. Ана одамое ки некси гуфта буден, ҳамин барои шумо бародарон. Хуб ҳам фақат бачаҳое ки некси гуфтагианд метавонанд ҳамо занг бизананд. Хай бо бисёри шофёрон мегӯянд ки бисёр занг мезананд. Хай хоҳиш мекунем бародарон ки дар вақти шав занг назанем. Хуб чанд сум ака нархаш? 23 та бо савдо мешавад хан. 907 чанд 08 07 39 занг мезанед. Хай бо яка барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хай бо ин автомобили ҳолати мошина. Хуб ина бача як седани дига солуш 96-м. Хуб мошин як сол ҳуҷҷат дорад, задний камера кор мекунад. Хуб боз як ҳама ҷо шабанавор мегирем. Хай бо худтон пурратар маълумот мегирем. Чӣ хеле баъд ҳам масъалаи кузов чӣ хеле шеф? 100% он зада бензин, бензин холия. Краскаш ҳам хеле буд ё ки? Ҳам хеле родной краскаш. Як салон шам мегирем бародаро, салон. Салон шам гирем 10,000 пробег дора, коробкаш механик, кондиционераш мега кор мекуна пойдави. Хоб як шашаи моторуш газ бензини холия бародаро. Хоб чанд сум гуфти ака нақша? Ами нарх ами 38 савдо дорад. 38 таму савдо дорад, ха? Хоб 935 06 24 24. Хоб занг мезанӣ, хай бо чахчах кунем, бо арзон мешавад. 935 06 24. О.